отдельно як видео кардам барои плюсош, бо отдельно як видео кардам барои минусош. мақсади ман дучор шудем, ҳатто ростшо гӯям пуле наёфтам ки ман дастсрочно билет гирам, обратно равам ба ҳамон. яъне ки дӯстон, шумо чӣ фикр кардед ки ҳама хел омада $2000 ки $1000 ки $3000 ки $4000 чӣ хеле ки ман гуфтам ҳама хел кор мекунед? На, албатта. Салом дӯстони азиз, мо инак вақт ёфтем ки як навори дигар пешкаши шумо гардонем ба масъалаи минусҳои, яъне ки бадиҳои Корея. Чӣ хубиҳо дошт видео кардем, чӣ гуна буд, ҳамашро ба саҳми шумо расондем. инак мо мехоҳем ки ба масъалаи бадиҳош, яъне ки чӣ мушкилиҳо дорад, чӣ номуваффақиятҳо дорад, ба ҳамин хотир аз шумо эҳтироман хоҳиш мекунам то охир навор бинед чӣ гуна аст, чӣ аст ва ба худ як чизеро гиред, то пеш аз омадан гӯем тайёр бошеда, тайёр шида баъд биёед. яъне ки дӯстон, шумо чӣ фикр кардед ки ҳама хел омада $2000 ки $1000 ки $3000 ки $4000 чӣ хеле ки ман гуфтам ҳама хел кор мекунед? На, албатта ки иҷо хелоҳа мушкилиҳо бисёр дорад, яъне ки ҳамашро ба инобат гиред. Ман ба чӣ хотир ина гуфта истам, ба хотире ки рости бисёр дӯстона дидем дар комментария бошад, чи дар ватсапи ман бошад, менависад, яъне ки сарости шидан шунидан ки инҷа $3000 ки $4000 ки $2000 ё ки $1000. На, албатта ки инҷа амран гераси аст. Одамое ки ҳастанд, масалан ман барои чӣ мисол карда вай карда шумо якчанд мисол оварда гуфтам, одамое ҳастанд ки то $4000 кор мекунанд, одамое ҳастанд ки қарздор меброянд мераванд. хелиёшам буданд, чӣ хеле ки дар Россия баъзеамон ягон кори нағз дорем, ягон чизи вай дорем, кор мекунем, мисол 100,000 200,000 рубл маош дорем, ки 50,000 ки 70,000, баъзеамон 10,000 20,000. ҳамин ҷам ҳамун хел аст. яъне ки инашам ба назар гиред чӣ вай дорад. ҳар яке шумо ба фикри ман чӣ хеле ки хулосаи худамро овардам, дар ватсапи ман нависед ё ки дар комментарҳо, яъне ки саростима шудед ки тамом ман рафтам дар оҷа маоша $3000 ки маоша шаб ма $4000 дар як сол $30,000 кор мекунам, мебиём. Не дӯстон, инҷа ҳам хеле мушкилиҳо дорад. омада аввал да хеле бекор мегардед, омада хеле гуфтач ки азоб мекашед, хеле фреб мехӯред аз баъзе бародарои тоҷики худмон гӯем, ё ки аз узбеко ё ки дигар ҷо. чизе ки ман худам дидамда, ман аввали омадагиам хеле рости аз якчанд бародари тоҷики худам дар як масъалаи кор қатъӣ рафта будам. бародароро гирифтем, рафтем як 5-6 кас, рости хеле вақт ки ман забон накунам медонистам, хеле омадам эҳсос кардан халас амрӯз ай кор мондем, ё ки ҳамон кори мо админи чи дига бекор мондем. хелиёшам ҳаст, баъзеҳоша ки ман ҳамаро ба назар надорам, мақсади хелиёшам ҳаст. чӣ хеле ки мо видеои мо барои минусоша чи гуфтан дар кор, ҳар чизе ки ҳаст ҳақиқата гуфтан дар кор. барои ҳамон хотир дӯстон, мисол омадан шумо забонро намедонед, азоб мекашед. масалан аввал минимум як накам аз 1 моҳ ё 2 моҳ шумо чӣ гӯем азоб мекашед, яъне ки соҳиби пул ё ин ки пули калон кор намекунед. ва чӣ хеле ки гуфтам, мисол ба паспортҳои русӣ 2 моҳ иҷозат аст, граница мегзари 1 моҳи дига бо қуш мекунанд. яъне ки шумо дӯстон растшод нагиред ки мо омадем шаб 2 моҳда соҳиби киса пули пул гаштем рафтем, тем боле аввалин бор бошад. шумо 2 моҳи аввала ҳисоб кунед ки пул кор намекунед, ё ки 1 моҳша ҳисоб кунед ки мо раҳа ёд гирифтем, раҳрура забонша як камакак дивижене кура ёд гирифтем, ҳамаро аз худи хона. баъдан шумо 1-2 моҳ соҳиби кори нағз мешавед, мисол гуфтаистам, ё ки соҳиби пул мешавед. агар ба план тамоша ки ман хеста равам, ягон кас нест шиносам, ё ки ягон дӯст надорам, таваккал ба худо биёед, ягон кас инҷа шуморо вай накунад, расчёт нагиред ки дар 2 моҳ ман пули калон кор мекунам, ё ки дар 2 моҳ ман инқадар пул кор мекунам. дар 2 моҳ мумкин шумо ба ҳамин саҷаное ки кор мекунед, ба ҳамино шумо тоқат шиносидатон медиҳад, чунки инҷа хай омадед баъд мебинед. барои ҳамин хотир дӯстон, ҳар як чиза ба вай гиред. масалан гапои мара тарафҳои гарм, яъне ки тарафҳои хубиёша тоқа фикр накунед, бадиҳошам фикр кунед ва ногуфта намонад.
ман дар ҳамаи видеом қариб мегуфтам ва боз мегӯям, барои мардое ки калонсол ҳастанд, масалан оила доранд, фарзанд ба ваё хело қин аст. яъне ки чӣ хеле ки мегӯям 80-70% суханҳои ман барои ёшо, яъне ки ҷавоно 18 то 20-25 соларо дахл дорад. масалан чем вай рафтан омадаам ҷадам 2-3 сол шинан, хуб мешавад ки 1 моҳ 2 моҳ азоб мекашӣ, бигзор 3 моҳ азоб мекашӣ, зато ососа ба хости Аллоҳ кор тамёвиро бигем вай тамёвиро. мардакои калонсол аз ҷиҳати вайшам гирем наметонанд биёянд 1 сол ё ки 2 сол бестанд. инам хеле мушкил аст барои вай. зану фарзанд дорад Тоҷикистонда, бояд равад охисер онои ягон ҷо тоғри намегирад. аммо бодаи омади 2 моҳ истоди гашта, дар 2 моҳ ма тавсия наметиҳам ки шумо соҳиби пул шавед, пули калоне не. дар 2 моҳ хеле фикр кунед, ақл дора ҳар як инсон. ба ҳамин хотир мардои калонсол 2 моҳ, мане ки 2 моҳ зиёд истоди маҷбур мешавӣ ки 2 сол селшинӣ, барое ки 2 моҳ зиёд истоди мебурӣ меравӣ, аллакай депортатсия дига эс омада наметавонед ба наздикӣ, яъне ки номаълум шуморо чанд қадр депортатсия мекунанд, чанд сол, ё ки оё мемонанд, немонанд, иша худшон медонанд. иша ман ягон маълумот наметавонам дода дар ин масъала. ба ҳамин хотир дӯстон ҳар як чиза ба инобат гиред, ҳар як чиза мақсад вай кунед. мисол бародарое ки ҳастанд, мисол зану фарзанд доранд, ё ки калонсол чӣ хеле гуфтам, мумкин ман дар ватсапи менависанд, саростима шудан дидам да аз смсҳояшон, аз комментарияшон, мақсад саростима нашад, ҳама чиза вай кунед, расчёт гиред. ман именно барои чӣ отдельно як видео кардам барои плюсош, бо отдельно як видео кардам барои минусош. мақсади ман он буд ки плюсоша аввал ман метавонистам аввал минусоша вай кунам, не ки нахостам, барои ки агар ман аввал да минусоша мекардам видео, сразу дилгир мешудем, метарсидем. ман хостам аввал мардум як бинад камакак, аз ҷумла ҷавона бо мегӯм вай шаванд, чӣ хел гӯям, саршон майнаи саршон уже дар фикри пул дар вай меяд, уже дар фикраш мешаванд, дар паи ҳамун кор мешаванд. ба ҳамин хотир ман хостам аввал ваёша кунам, яъне ки хубиҳо пулои калонша ман хеле мисол овардам, як чанд нафар як чанд чиза расондам. инак қисми дуюмша, яъне ки ваёша кардем, минусоша, бадиҳоша. барои ҳамин хотир дӯстон бозам аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, маро хато нафаҳмед. аввалан ки узр ягон гапи хато гуфта бошам ё ки ягон чизи дигар, фикр кунед, бинед, расчёт гиред, ҳисобу китоб кунед. худтон ман гумон мекунам ки ҳамаи видеои ман дар бораи пулу кор, бадиҳову ҳамёянд, не ки бо отдельно видео кардан ба ин масъала. ҳар як инсон худаш вай дорад. ман ростӣ барои ози агар ман гӯям ки барои пул кор кардан ин видеоро накардаистам, дурӯғам гӯя мешавад, ё ин ки барои чи аслан дар ҳақиқат ман мақсади ман он набуд. вақте ки ман сар кардам ки мисол ман ягон чи росту дурӯға пешкаш мекунам, што ман пул кор кунам ай чиз, ё ки вай ман даже оз намедонам чӣ қадар пул кор мекунам, ё ки чӣ қадар чи аниқ шавад. ҳамин хотир ман дар ин масъала хай дигар чиз аст. халас маро дуруст фаҳмед дӯстон, аз ман малол нашавед ки як бора хеста. оз мумкин савол шавад ки бинед аввал да хест таъриф кард, масалан $3-4 гуфт, $2,000 гуфт, ҳоли бошад мега ки кор намекунанд. барои ин хотир ҳар як сухани ман дӯстон тоғри фаҳмед, мақсад маро хато нафаҳмед. ман фақат хостам ки маълумот, ягон чиз пӯш накардам, чизе ки дидаистам, чизе ки ҳақиқат дорад. ҳамин чиз одамое ки буданд инҷо медонад. ман расондам ки ин қадар одаме ҳаст $1,000 кор мекунад, одаме ҳаст $2,000, одаме ки ҳаст $3,000, ҳатто то $4,000 кор мекунад. ва агар як бизнес кунӣ, сусо агар хеле шустри бошӣ, гуфтам вай мумкин бо калонам кор кунӣ. одамое ки буданд ки дидам омадан, на чӣ хеле дар видеом гуфта будам, омадан 10-15 содан кор наёфтанд, хеле гизала зиқ шуда хеста буромадан рафтанд, қарздор шуданд, ки қариб $1,000 минус хестан рафтанд. иношам ба назар гиред. масалан ман худам гапа росташ, ман то ҳозира ягон ҷода нагуфта будам, ман худам шахсан то ҳамҷара 48,000 грубо ҳисобш кунам, 50,000 рубл расход кардам. ягон маълумот надоштам, фақат аз ҳамин видеои интернет тамошо мекардам, ютуб чӣ хел рафтан кор, адрес дода буд ба дармон. ҳамун қатъи омадан таваккал ба худо, ҳамин хел омадан як бовар ки бекор ҳамин 2 моҳи аввал ганд азоб кашидам. тем более ман $2,500 ман онҷо омадам дуромадам, қарздор шудам $2,500.
омадам кор не як рӯз кор мекин 2 ҳафта бекор, 1 ҳафта бекор, 2 рӯзам хали 2 моҳи аввал ганда азоб кашидам. Ҳатто ҳолатҳои иштибоҳ ки хеле видеом гуфта будам, баъзе мушкилиҳо қатъи дучор шудем. Ҳатто ростшо гӯям пуле наёфтам ки ман дастсрочно билет гирам, обратно равам ба ваям қатъи ҳамун пулҳоро мақсад ман наёфтам. даже қарздор будам, худ $2,500 қарздор, и так кор не ҳамун срочно ман да камаш 1000 ё ин ки $1,500 билет месудам. Дастсрочно и так бо ма успед намекардам ҳамун чиза. خلاص ганда азоб кашидам. Ман дар Россия хеле азоб накашидам, дар онҷа ганда азоб кашидам. алҳамдулилла тоқат кардам. ҳатто ман дар худам хулосае мондам ки ҳаминҷа мебурам мерам, дигар ёди Корея намекунам. Ёки бародаре ки ҳозир $1,500 ё $2,000 оили каш қатъи ман омадагӣ буда. Як видео ҳаст мисол, ҳамон ҳар рӯз мехоҳад мара куҷо оварди, ман қатъи ман мақсад қатъи ман оварда будмаш инҷа кори хеле ҳамун Новосибир ё ин ки Россия соз буд, ман иқа кор мекардам. ки тоқат е бача тоқат ки худам айси зиқ бекори вай айси вай мекард. мисол ман амра гирифта оварда будмаш. خلاص ҳамин хел мушкилиҳо бисёр вай буд. тоқат кардам, алҳамдулиллоҳ чизе шуд нашуд, ба ҳама чиз тоқат кардам. алҳамдулиллоҳ насоз шуд, қариб 6 моҳ шуд. шукри худо кор кардаам, бо хурсанд шудам, довольням, 100% розӣ ҳастам айваям. ҳамин хеле яъне ки азоб мекашид тоқат кардан дар кор дӯстон. ё ин ки як бародар омад, дар ёдтон боша ман як видео карда будам, як 3-4 видео пеш. ман да рости даже видеоро ка суратро ка ман намондам, ман хоҳиш кардам дар YouTube монд, ман нахостам ки мардум зиқ нашаванд, вай нашаванд. да вай кард дар Мория, яъне ки ҷои об дар кор омадагӣ, бовар ка ҳоли азоби вай дидам, ман худо шоҳид аст. мумкин бародар агар видеои мана дида иса бошӣ ки вакини ягон комментарий ё ки ягон чизе худат навис, ман рости танҳо ба телефон қад шумо суҳбат кардам, а пеш намешнохтам, худат медонӣ ё оё сухани ман рост ё дурӯғ, худон ответ я мақсадам бародар бовар ки нусратҳоша роӣ кард, дастҳоша задагӣ дар муҷа як азобҳои худаш нақл кард. вақте гап задам, ман бовар ки якум бора хеле шишндаистам, беҳад азоб кашида бародар, хеле ман хоҳатшда ки ҳамин хеле ки бародаре дум як видео гам бародар омад дар 2 моҳ тоза $3,000 гирифт рафт. и ҳамин хеле аввалаш бо мегум дӯстон, худованд ризқа метиҳад. ҳар чӣ ки ҳаст тоқат кунед, иншоаллоҳ аз ҷониби Аллоҳ аст. албатта як тараф бадӣ дошта бошад, иншоаллоҳ хубиёш ҳаст дар як тараф. ба ҳамин хотир дӯстон видеоро дароз намекунем. аз ҳамаи шумо узр мехоҳам агар ягон гапе хато гуфта бошам, ки ягон чӣ хел гӯям, ягон чизе ки ба шумо залар расида бошад ё ки хулос ягон хатогӣ бошад, бахшед моро дӯстон. ҳамаи чиза дуруст фаҳмед. даже баъзе бародарҳое буданд ки баъзе ватсапи ман давай кардан, мисол шумо дурӯғ мегӯед, $3,000 нест оилага, ё ин ки $4,000 нест, ё ин ки мақсади интер нест. ман чӣ дурӯғ мегӯям дӯстон, ҳаст. ман дидам он чизе ки мақсад кор мекунад. шахсан ман худам буд моҳиш ки $3,000 кор кардам, буд моҳиш ки подряд бекор хоб будам. ман акл намегӯям ки 6 моҳ шуда ман $3,000 $20,000 кор кардам. не, мақсади хелешам аст. ҳар як вайда ин хотир дӯстон илтимос ҳар як сухане мегӯям, ҳар видеоро мегӯям, мақсад ба як тараф накашед, набари гӯш накард, ҳама тарафаша хушрӯ гӯш кунед, фаҳмед чӣ аст, мувофиқа фикр ақида ихтон накунед. боқӣ хитон чӣ хулоса мебаред, чӣ чиза мебаред, хитон ҳар як инсон ақл дора, худаш қича вай кунад. салому алайкум.